салом алейкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз нарх навои кросовка макасинка амфелчзора дар Туркия мебинем ки чанд лира ба тоҷикӣ мегардонемаш. омода бошед, мегзарем ба видео. рафтестем бародаро ҳатти як ҳамшаҳри ма ёфтум дами ғарибӣ ки номаш Суҳроб. салом расул машуда камтар шарм мекна камаш туғрия хуш медароим. дар ин тарафо мисол кросовкаҳои, дар ин тараф макасинкаҳои ҳамаам ё 30 лираи Туркия ба тоҷикӣ 60 сомон мешава. фақат нави тарафаш 60 лираи ушам 130 сомон мешава бародарон. ина бубинем бародаро, ҳамаи намудаш бовар ки хеле рост гап мада маъқуланам ё инамиш махсус инамиш гарем мада маъқула инами беҳад нағзаи сифаташ ай гапзанира ташнаштем я об занем дасти рост ай дасти чап нест бародаро. Буда отустенде айна имиҷа бо кадомша интихоб кунем. ман мехостаги ма якташа бигирам. инамира гуфта будам ку нишонтон дода будам. мебинемаш бовар ки 30 лира нархаш ба тоҷикӣ 60 сомон. бибинен хайнам хелияй бачаҳои боло мегиран кунам хеле зора айнам хел бо боша ягон исуси мақсад нависен комментарияда ё ки дар инам боло экран инстаграмада нависен. саволо боша рӯитон мекунем ба киҷойра бигем. хайн ҳами қадар гап чап буд. агар хоҳишмандо бошад дар комментария нависен, якум видеода лайк монем, баъдан видеоро паҳн кунед дар имо ватсап одноклассники. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.